ассалому алайкум дӯстони азиз ва бародарон. Шахсое ки замини хона ё мошини фурӯшӣ доранд метавонанд ба рақамҳои WhatsApp ва имои мо равон кунанд. мо реклама мекунем, реклама беплай ва навора сар мекунем. Бародарон, рафтем. замини назди ҳавлегӣ дорои 6 сотиқ замин қарор дорад дар минтақаи кайёнуши маҳаллаи 15-уми ноҳияи Данғара ҷойгир аст. лоиҳа дора замин таҳкурсии бино ба сифати баланд сохта шудагӣ аст. нархаш боша 75 000 сомон бо савдо мешудаи. бо алишам мешидай. хона агар дар Душанбе боша мега болои пул метем. хулас номеро дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед, бо бохчон ҳамсӯҳбат шавед. хуб мешавад. хонаи фурӯшӣ дар райони Рӯдакӣ, ҷамоати Мирзо Турсунзода, Турди Эв-22, радиостансияи Мости 46, 8 километр. нархи замин 165 000 сомон. алишам мешидай ба ягон квартира дар шаҳри Душанбе ё ки ба мошини Lexus ай соли барӯш 2010 боло боша алиш мекардиян. ина марҳамат хонао дар бинен. шахсояте ки маъқул боша марҳамат номерои ме бародарро дар экран меёнем, занг занен, вақтон бо маслиҳат кунем. мегзарем ба навори дигар. замини фурӯшӣ дар Ҳисор 6 сотиқ замин. замин холе бародаро, фақат гирдаш маҳкам ай. ҳоз ягон сохтмон накардагиам дар дуруш. шахсое ки замин харанд марҳамат, нархаш 165 000 сомон. рақамҳо дар рӯи экран. занг бизанен ва мо мегзарем ба навори дигар. хонаи фурӯшӣ дорои 3 дархона ва 8 сотиқ замин дар ноҳияи Моъминобод, болои мактаби 48, наздикии ферма. шахсое ки хона ва замин харанд марҳамат, рақамҳои бародар. нархи хона 85 000 сомон бо савдо мешавад. марҳамат, занг бизанед бародарои азиз, шахсое ки замин ва хона харанд.